ассалому алайкум тамошобинони муҳтарам. Нашри навбатии барномаи иттилоотии ахборро аз телевизиони Тоҷикистон мустақиман манзуратон мегардонем. Дар студия Оишаи Саттор. Конституцияи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар замони истиқлоли давлатӣ, таҳия, муҳокима ва тариқи райпурсии умуми халқӣ соли 1994 қабул гардид. Имсол аз ин рӯйдоди тарихӣ 30 сол пур мешавад. таҳлилҳо нишон медиҳанд, ки нақши Конституция дар таъмини ҳаёти осудаи мардум, рушди соҳаҳои иқтисодию иҷтимоӣ ва баҳравар шудани сокинони мамлакат аз зиндагии пурсаодат нақши муҳим гузоштааст. гузориши Наврӯшоҳи Азизулло дар бораи нақши гузаштагони миллати тоҷик дар низоми ҳуқуқу озодиҳои инсон таҳия шудааст. дар эъломияи куруш ба ҳамаи инсонҳо ва қавму миллатҳо эҳтироми баробар гузошта шудааст, ки дар тамаддуни башарӣ бозёфти беназир баҳогузорӣ мегардад. Куруши Кабир яке аз аввалин шоҳаншоҳ аст, ки ба оламиён усули мутамаддини давлатдориро эҳдо ва ҳамчун бунёдгузори пояҳои нахустини низоми ҳуқуқу озодиҳо дар олам эътироф шудааст. аз гузашта риояи унсурҳои муттаҳидкунанда, расидан ба қадри сулҳу оромӣ ва риояи қонуну тартибот дар тафаккури миллати тоҷик мавқеи меҳварӣ дошт. дар шароити кунунӣ гуфтору амали гузаштагонамон дар самти ҳифзи сулҳу оромӣ аҳамияти бештар касб намуда, моро водор менамояд, ки ба хотири зиндагии пурсаодат меъёрҳои Конститутсияро риоя намоем. зеро имрӯз сулҳу оромӣ омили асосии бақои миллат ва саодати зиндагӣ ба шумор меравад. бо риояи меъёру талаботи Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон мо метавонем дар давлатдории мутамаддину пешрафта ва соҳибхирадӣ саҳмгузорӣ намоем. тарихан миллати мо аз зумраи он халқҳои ҳисоб меравад, ки дар дарозои таърих ба хотири таҳкиму тақвият ва танзими муносибатҳои ҷамъиятӣ дар муҳити давлатдории хеш ҳамвора санадҳои ба истилоҳ меъёрии ҳуқуқиро эҷод мекард ва ба туфайли ин санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ тавонистанд, ки гузаштагони мо дар марҳилаҳои гуногуни таърихӣ низоми давлатдории худро ба як таври муътадил ба роҳ бимонанд. ҳоло бибинед, мо агар дар бораи таърихан доир ба ҳамин санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ андеша ронем, ин шурӯъ мешавад аз ҳамун замони ҳукмронии пешдодиҳо. худи ҳамун солҳои пешдодиҳо бибинед, аз ном худаш маълум, ки яъне дар асоси дод ба маънои қонун, адолат давлатдории худро ба роҳ монда буданд. пас он мо мебинем ҳамин гуна як меъёрҳои бисёр мукаммали ҳуқуқиро дар китоби нахуст қомуси ҷаҳони авасто ва эъломияи ҳуқуқи Куруши Кабир дар дунёи қадим аз нуқтаи назари ҳуқуқӣ, аз нуқтаи назари инсондӯстӣ, инсонгароӣ нақши бисёр муассир дорад. дар замони истиқлоли давлатӣ бо сиёсати хиратмандонаи президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон риояи меъёрҳои Конститутсия, расидан ба қадри сулҳу субот, эҳё ва арҷгузорӣ ба тамаддуни оламшумули миллат дар афкори мардум мавқеи меҳварӣ пайдо намудааст. зеро ҳар як нафар имрӯз дарк мекунад, ки марому мақсади ҳар шаҳрванд дар Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон таҷассум ёфтааст ва риояи меъёрҳои Конститутсия саодати рӯзафзуни зиндагиро таъмин мекунад. дар замони соҳибистиқлолӣ мо ки давлати миллӣ сохтаем, чун меросбари фарҳанги бисёр қадима ва чун меросбари тамаддуни бузурги ороиҳо тавонистем, ки аз на ҳамун меъёрҳои ҳуқуқи худро эҷод намоем ва дар самти ислоҳоти ҳуқуқӣ дар замони соҳибистиқлолӣ қабули Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон гуфтам мумкин, ки яке аз нишонаҳои олии раванди ислоҳоти мамлакат мебошад ва Конститутсияи мо дар заминаи арзишҳои миллӣ, таърихӣ, инсонӣ таҳия ва қабул шудааст ва Конститутсияи мо ин ифодакунандаи ормонҳои таърихии мо, ормонҳои фарҳангии мо ва ормону орзуву ҳадафҳои имрӯзаи ҷомеаи Тоҷикистон таҳия ва қабул гардааст. дар Конститутсияи мо нақши инсон, арзишҳои инсон мақоми волоро доро ҳастанд. қабули Конститутсия баёнгари ворид шудани Тоҷикистон ба марҳилаи сифатан нави таърихи инкишоф ба ҳисоб рафта дар соҳаҳои иқтисодию иҷтимоӣ дигаргуниҳои куллиро ба вуҷуд овард. имрӯз Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон кафили пойдории истиқлоли давлатӣ, давлатдории миллӣ, риояи ҳуқуқу озодиҳои шаҳрвандон ва пешрафти рӯзафзун буда, хизмат ба мардум маҳаки асосии онро ташкил медиҳад. хират ва заковати азалии халқи тоҷик волояти қонун ва имрӯзу ояндаи Тоҷикистони соҳибистиқлолро дурахшон нигоҳ медорад. Наврӯсоҳи Азизулло, меҳрӯзи ҷумъа, ахбор.
душанбе шаҳри орзуҳо макони баргузории чорабиниҳои сатҳи ҷаҳонӣ ва хонаи умеди тоҷикони дунёст. Давоми солҳои соҳиби истиқлолии шаҳри Душанбе ба унвони шаҳри ҷавонӣ ва шаҳри сайёҳӣ бештар маъмул гардида, шӯҳрати бесобиқа касб кард ва беҳтарин шароиту имконот барои сокинону меҳмонон фароҳам оварда шуд. Аз рушди рӯзафзуни пойтахти мамлакат ҳамкорамон Қамариддин Ҳусейнзода маълумоти бештар медиҳад. Душанбе шаҳре дар меҳвари қулъаҳои бузург, гулбасару гулбадомон, рангину пурҷило, шаҳри орзуҳо ва шаҳри ҷавонӣ унвони шоистае барои Душанбе, пойтахти Тоҷикистони муқаддасу соҳиби истиқлол буда, муаррифгари симои диққатҷалбкунандаи ин шаҳри дорои таърихи қадима ва инфрасохтори муосиру замонавӣ мебошад. Қалби Тоҷикистони соҳиби истиқлол Душанбе маркази ташаккули ҳувияту худшиносӣ ва макони муқаддас, хонаи умеду орзуҳои тамоми тоҷикони рӯи дунёст. Ба унвони шаҳри ҷавонӣ сазовар будани Душанбе дар муҳайё сохтани шароити арзанда барои ҷавонону наврасон арзёбӣ мегардад. Дар пойтахти мамлакат барои насли ҷавон имконияти фароғ аз ҷумла шароити хуби илмомӯзӣ, машғул шудан ба навъҳои гуногуни варзиш ва рушди малакаҳои зеҳнӣ фароҳам оварда шудааст. мо имрӯзҳо шоҳиди он гаштем, ки Душанбе ба яке аз пойтахтҳои рушдёфта ва қобили таваҷҷуҳи ҷаҳониён гардидааст ва инам ба хотир ин аст, ки рӯз то рӯз Душанбеи мо обод мегардад ва дар натиҷаи сиёсати пешгирифтаи шаҳрдории шаҳри Душанбе, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ, имрӯзҳо дар шаҳри Душанбе сохтмонҳои зиёде ба вуҷуд омаданд ва худи Душанбе на танҳо як ба маркази бузурги фарҳангӣ, балки як маркази бузурги чорабиниҳои бузурги сиёсӣ, варзишӣ, байналмилалии варзишӣ гашидааст. Албатта ҳар як пойтахт ин муаррифгари симои миллат аст, муаррифгари давлатдории миллат аст ва худи агар рушди шаҳрро назорат кунем, мо мебинем, ки меъмории шаҳр дар асоси анъанаҳои қадимаи сохтмонӣ ва ободкории тоҷикон сохта шудааст ва инчунин бо илова намудани унсурҳои муосир, модерн, яъне ки дар маҷмӯъ мо дида истем, ки шаҳри мо ҳам хусусияти миллӣ, як тобиши миллӣ дорад ва аз тарафи дигар як шаҳри хеле модерн ба ҳисоб меравад. ҷавонони саодатманди тоҷик бо фараҳмандӣ аз ин ҳама дастоварду музаффариятҳои дар қалби Тоҷикистон, шаҳри дилораи Душанбе фаъолияти самарабахш дошта, аз шароитҳои барояшон муҳайё гардида бемамнуният истифода мебаранд. Бунёди муассисаҳои нави таълимӣ бо шароити муосир, боғҳои фарҳангиву фароғатӣ, толору майдончаҳои муосири варзишӣ, марказҳои истироҳатӣ ва илмомӯзии инноватсионӣ дар шаҳри Душанбе ба беҳтар гардидани фаъолият ва зиндагии босаодати ҷавонон замина гузошт. шаҳри Душанбе дар минтақаи Осиёи марказӣ ягона шаҳре аз нигоҳи ободонӣ ва гулгулшукуфонӣ аз дигар шаҳрҳо фарқ мекунад. имрӯз шаҳри Душанбе бо хиёбонҳо, бо гулгаштҳо, бо ҳамон биноҳои маъмурию биноҳои фарҳангии худ имрӯз тавонистааст таваҷҷӯҳи тамоми меҳмонони хориҷӣ ва тамоми шаҳрвандони кишвари Тоҷикистонро ба худ ҷалб намояд. дар шаҳри Душанбе чорабиниҳои сатҳи байналмилалӣ, форумҳо, ҳамоишҳо, инчунин конфронсҳои сатҳи ҷаҳонӣ баргузор мегардад. Аз нигоҳи суботи сиёсӣ бисёр боамтарин будани шаҳри Душанбе аст. инчунин агар мо ба ҳамин майдончаҳои варзишии шаҳри Душанбе назар афкунем ё оиди ҳамин масъала гуфта гузарем, қариб дар ҳар як кӯчаҳо, дар ҳар як яъне хиёбонҳо, дар ҳар як ноҳияҳои гирду атрофи шаҳри Душанбе майдончаҳои варзишӣ, яъне маҷмаъҳои варзишӣ яъне доман афрохтаанд, ки барои саломатии насли навраси миллати тоҷик дар хизмат ҳастанд. инчунин агар мо гуфта гузарем пиромони биноҳои маъмурии шаҳри Душанбе, имрӯз бинои нави парлумони ҷумҳурии Тоҷикистон, ки дар шаҳри Душанбе қомат афрохтааст, яке аз беҳтарин биноҳо ва яке аз хушнамотарин биноҳо дар минтақаи Осиёи марказӣ ба ҳисоб меравад, ки ба монанди ӯ дигар дар ягон шаҳрҳои минтақа чунин шаҳри зебо, чунин биноҳои зебо ба мушоҳида намерасад.
роҳандозии форуму фестивалҳои байналмилалӣ ва мусобиқаҳои варзишии ҷаҳонӣ бо иштироки ҷавонон дар шаҳри душанбе натиҷаи тадбирандешиҳои пайваста ва таваҷҷӯҳи хоси пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба нерӯ ва қудрати созандаи ҷавонон мебошад. дар чунин форуму фестивалҳо ҷавонони тоҷик бо ҷавонони дигар давлатҳо табодули афкор намуда аз таҷриба ва маҳорату малакаи касбии онҳо бохабар мешаванд. инчунин ба шарофати чунин ҳамкориҳои судманд душанбе ба унвони шаҳри ҷавонӣ дар арсаи ҷаҳон муаррифӣ шуда ба маркази қабули барномаву консепсияҳои мушаххас вобаста ба рушди зеҳнии ҷавонону наврасон ба таҳсил фаро гирифтану соҳибкасб гардидани онҳо ҳамзамон иштироки фаъоли ин қишри ояндасоз дар ҳаёти ҷамъиятӣ табдил ёфтааст. душанбе пойтахти ҷумҳурии тоҷикистон воқеан ба як шаҳри фарҳангӣ мубаддал гардидааст ки ин дар баробари ҳамқадам бо дигар пойтахтҳои бонуфуз ва пешрафтаи дунё баробар аст. имрӯз бо ташаббус ва ибтикороти асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва саъю талошҳои пайвастаи раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустам эмомалӣ ва ҳама гуна хуб роҳбурдҳо ва ибтикороти наҷиб вобаста ба рушди давлату миллат вобаста ба зебо гардонидани шаҳри душанбе чораҳои судманд андешида шуда истоданд. дар шаҳри душанбе барои машғул шудани ҷавонон ба намудҳои гуногуни варзиш тарғиби тарзи ҳаёти солим ва оммавияти он шароити арзанда муҳайё гардидааст. бунёди қасри теннис ва маҷмӯаи варзишии обӣ бо шароити арзанда ва ҷавобгӯ ба талаботи ҷаҳонӣ инчунин роҳандозии мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ дар он шаҳодати таваҷҷӯҳи ҳамешагӣ ба соҳаи тарбияи ҷисмонӣ мебошад. ҳамаи ин созандагиҳо ки пойтахти тоҷикистони соҳибистиқлол шаҳри душанберо ба шаҳри ҷавонӣ табдил додаанд самараи иқдому ташаббусҳои созандаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва раиси маҷлиси миллӣ маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ мебошад ки дар боз ҳам пешрафт гардидани пойтахти мамлакат ҳамчун симои давлату миллат замина мегузорад. дар доираи омодагиҳо бахшида ба 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи Ёвон дар баробари мукаммалсозии инфраструктураи соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоӣ ба рушди маҳал низ таваҷҷӯҳи хос зоҳир карда мешавад. роҳҳои маҳаллӣ дар ноҳия бо ҷалби маблағи соҳибкорон мунфар шуда, кӯпрукҳои вайрона низ таъмиру навсозӣ карда мешаванд. исмоили соҳибназариён ва мусои нурмуҳаммад гузориш медиҳанд. анъанаи неки мунфаршкунии роҳҳои мошингард дар ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти ноҳияи Ёвон мароми тоза дошта, сокинон баҳри истиқболи шоиста аз ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар ин замина фароҳам сохтани шароити арзандаи кору рӯзгор аз худ ташаббускорӣ нишон дода истоданд. зеро ба андешаи онҳо маҳз пойдории истиқлолу озодӣ, таҳкими сулҳу осоиштагӣ ва татбиқи ҳадафҳои созанда имкон фароҳам овардааст ки марҳила ба марҳила сокинони мамлакат ба зиндагии шоиста ноил гарданд. дар ҳамин замина роҳи мошингарди деҳаи оқсанглоқи ҷамоати деҳоти Норин ки солиёни зиёд таъмирталаб буд, акнун тахту ҳамвор ва бо назардошти талаботи роҳсозӣ мунфарш гардида барои рафту омади воситаҳои нақлиёт дар ҳама фаслҳои сол мусоид гардонида мешавад. тавре сокинон иброз менамоянд бо ҳамин гуна роҳияи созанда давоми якчанд соли охир барои рушди деҳот корҳои зиёди ободонӣ анҷом дода шудаву имрӯз ҳам идома дорад. ба ҳамин монанд имрӯзҳо корҳои сохтмонӣ дар иншооти гуногуни бунёдшавандаи ҷашнӣ вусъати тоза пайдо карда, ҳамзамон сокинон тавассути ҳиссагузории дастаҷамъона чароғонкунии кӯчаҳо ва роҳҳои сатҳи маҳаллиро тахту ҳамвор, мунфарш ва барои рафту омади бемамонияти воситаҳои нақлиёт мусоид менамоянд. дар заминаи анҷоми корҳои ободонӣ дар марказ ва деҳоти ноҳия, биноҳои маъмурӣ, иҷтимоӣ, савдову хизматрасонӣ, варзишӣ ва дигар иншооти зарурӣ ки бо саҳми сокинону соҳибкорон бунёд гардидаанд, дар баробари муҳайё шудани шароити арзандаи кору хизматрасонӣ ҳамзамон барои таъмини сокинон бо ҷои кор мусоидат намуда истодааст. баҳри боз ҳам вусъат ёфтани корҳои ободониву созандагӣ, гурӯҳҳои кории мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Ёвон
пайваста бо сокинони ҷамоатҳои шаҳраку деҳот суҳбату вохӯриҳо анҷом дода ҷиҳати ҳавасмандгардонӣ ва қадршиносии нафарони ташаббускору пешоҳанги раванди бунёдкориҳо онҳоро бо сипоснома қадршиносӣ менамоянд. исмоил соҳибназарён, мусои нурмуҳаммад, ноҳияи Ёвон, ахбор. 31 октябр таҳти раёсати президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маҷлиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. Дар маҷлиси ҳукумати кишвар нахуст натиҷаҳои рушди иҷтимоию иқтисодии ҷумҳурии Тоҷикистон дар 9 моҳи соли 2024 ва вазифаҳо то охири соли 2024 баррасӣ шуданд. Президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон натиҷаҳои рушди иҷтимоию иқтисодиро дар 9 моҳи соли 2024 ҳамаҷониба таҳлил намуда барои ислоҳи камбудиҳо дар назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон вазифаҳои мушаххас гузоштанд. роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иброз доштанд ки дар 9 моҳи соли ҷорӣ суръати рушди маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ дар сатҳи 8.4% таъмин гардид. дар ин давра ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ беш аз 15%, кишоварзӣ зиёда аз 11%, хизматрасонии пулакӣ 16%, боркашонӣ 15%, мусофиркашонӣ ва гардиши савдо 12% ва маблағгузорӣ ба сармояи асосӣ 7% афзоиш ёфта, сатҳи таваррум дар доираи нишондиҳандаҳои мақсаднок 3%-ро ташкил намуд. Президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид намуданд ки бо вуҷуди натиҷаҳои зикршуда ҳанӯз як қатор камбудиву норасоиҳо ба назар мерасанд ки аз ҳукумати кишвар, вазорату идораҳо ва мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ андешидани тадбирҳои таъхирнопазирро талаб менамояд. супориш дода шуд ки тавассути татбиқи самараноки барномаву нақшаҳои қабул гардида суръати рушди иқтисоди кишвар дар сатҳи на кам аз 8% таъмин карда шавад. таъкид гардид ки дар 9 моҳи соли ҷорӣ нақшаи даромади бюҷети давлатӣ 150.4% иҷро гардида ба бюҷет дар маҷмӯъ 33.3 миллиард сомонӣ ворид шудааст. роҳбари давлат иброз доштанд ки дар кишвар дар 9 моҳи соли ҷорӣ ҳамагӣ $334 миллион сармояи мустақими хориҷӣ ба қайд гирифта шудааст ки он нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 58% зиёд мебошад. вазорату идораҳои марбута аз пешвои миллат дастур гирифтанд ки барои ҷалби ҳарчи бештари сармояи мустақими хориҷӣ ба иқтисодиёти кишвар тадбирҳои иловагӣ андешанд. президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни таҳлил ва масъалаи вусъат додани раванди ҳисоббаробаркунии ғайринақдӣ ва рақамикунонии пешниҳоди хизматрасониҳо диққати аввалин дараҷа дода самаранок ба роҳ мондани фаъолияти ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба масъалаҳои рақамикунонии хизматрасониҳои давлатӣ ва ҳисоббаробаркунии ғайринақдиро талаб намуданд. барои татбиқи ҳадафи чоруми миллӣ саноати кунонӣ бо суръати кишвар супориш дода шуд ки масъулини ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон доир ба таъмини фаъолияти мунтазами корхонаҳои истеҳсолии амалкунанда, истифодаи самараноки иқтидорҳои мавҷуда, ҳалли мушкилоти корхонаву коргоҳҳои аз фаъолият бозмонда, бартарафсозии монеаҳои сунъиву маъмурӣ ва фароҳамсозии шароити мусоид барои фаъолияти соҳибкории истеҳсолӣ тадбирҳои таъхирнопазир андешанд. ба андешаи роҳбари давлат дар 9 моҳи соли ҷорӣ дар соҳаи энергетика паст кардани сатҳи талафоти нерӯи барқ ва ҷамъоварии маблағи истифодаи он ҳамчун мушкилоти ҳалталаб боқӣ мондааст. супориш дода шуд ки татбиқи саривақтиву бо сифати лоиҳаҳои кам кардани талафоти нерӯи барқ дар шаҳру ноҳияҳои кишвар таъмин гардида дар самти ҷорӣ намудани низоми билингӣ ва ба ҳисобгирии пурраи истифодабарандагони нерӯи барқ, ҷамъоварии саривақтиву маблағ аз аҳолӣ ва ташкилоту корхонаҳо тадбирҳои муассир амалӣ карда шаванд. зимни таҳлили вазъи соҳаи кишоварзӣ таъкид гардид ки дар 9 моҳи соли ҷорӣ ҳаҷми умумии маҳсулоти кишоварзӣ дар кишвар ба 52.3 миллиард сомонӣ баробар шудааст ки нисбат ба ҳамин давраи соли 2023 11.4% зиёд мебошад. вале суръати рушди истеҳсоли баъзе маҳсулоти соҳа нисбат ба ҳамин давраи соли 2023 паст гардидааст. вобаста ба ин дастур дода шуд ки ба
масъалаҳои сарибахт гузарондани кишти тирамоҳӣ, ғалладонагиҳо ва сабзавоти барвақтӣ, иҷрои дурнамои кишти зироатҳо, риояи ҳатмии меъёрҳои агротехникӣ, захираи тухмиҳо ва таъмин намудани хоҷагиҳои кишоварзӣ бо тухмии баландсифат, инчунин рушди минбаъдаи соҳаи паррандапарварӣ эътибори аввалин дараҷа дода шавад. Роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои бартараф намудани камбудиву норасоиҳо ва дигар масъалаҳои ҳалталаби соҳаҳои иҷтимоии кишвар ба вазоратҳои идораҳои дахлдор супоришҳои мушаххас дода, аз масъулин талаб карданд, ки иҷрои қатъии онҳоро таъмин намоянд. Ба вазорату идораҳои дахлдор барои тақвият бахшидани фаъолияти намояндагӣ оид ба масъалаҳои муҳоҷират ва агентии бортаъминкунӣ дар хориҷи кишвар, вусъат додани ҳамкории байналмилалӣ ва гуногунсамтии муҳоҷират супоришҳои дахлдор дода шуданд. Президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади истиқболи сазовори 35-солагии истиқлоли давлатӣ ба намояндагони ба шаҳру ноҳияҳои вобасташудаи ҳукумати кишвар, дастгоҳи иҷроияи президент, роҳбарони вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо супориш доданд, ки назоратро барои вусъат додани бунёду таҷдиди иншооти ба нақша гирифташуда суръат бахшанд ва сифати корҳои сохтмонро зери назорати қатъӣ қарор диҳанд. Доир ба натиҷаҳои рушди иҷтимоию иқтисодии ҷумҳурияи Тоҷикистон дар 9 моҳи соли 2024 ҳисоботи роҳбарони вазоратҳои дахлдор, инчунин масъулони дигар мақомот шунида шуд. дар идомаи маҷлиси ҳукумати ҷумҳурияи Тоҷикистон буҷети давлатии ҷумҳурияи Тоҷикистон барои соли 2025 ва дурнамои нишондиҳандаҳои буҷети давлатӣ барои солҳои 2026-2025 баррасӣ гардид. Президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид намуданд, ки лоиҳаи буҷети давлатӣ барои соли оянда бо мақсади амалӣ намудани сиёсати иҷтимоию иқтисодии давлат дар самти таъмин намудани рушди устувори иқтисоди миллӣ, коҳиш додани таъсири омилҳои манфии берунӣ ба он, тараққиёти соҳаҳои воқеӣ ва инфрасохторӣ, баландбардоштани сатҳи зиндагӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ таҳия гардидааст. таъкид шуд, ки даромади умумии буҷети давлатӣ барои соли 2025 дар ҳаҷми 49,5 миллиард сомонӣ ба нақша гирифта шудааст, ки нисбат ба буҷети соли 2024 ба маблағи 6,6 миллиард сомонӣ ё 15,4% зиёд мебошад. ҳаҷми умумии даромади буҷети давлатӣ дар соли 2025 29,9% маҷмӯи маҳсулоти дохилиро ташкил медиҳад. даромади ҷории буҷети давлатӣ дар ҳаҷми 35,5 миллиард сомонӣ пешбинӣ гардидааст, ки нисбат ба буҷети соли 2024 ба маблағи 6,5 миллиард сомонӣ ё 22,5% зиёд ба нақша гирифта шудааст. роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иброз доштанд, ки хароҷоти умумии буҷети давлатӣ барои соли 2025 дар ҳаҷми 51,6 миллиард сомонӣ пешбинӣ шудааст, ки нисбат ба буҷети соли 2024 7,5 миллиард сомонӣ ё 17% зиёд буда, ба 31,1% маҷмӯи маҳсулоти дохилии соли оянда баробар мебошад. тавре таъкид гардид, таъмин намудани ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ ва баланд бардоштани сатҳу сифати зиндагии сокинони кишвар дар сиёсати молиявии ҳукумати кишвар самти афзалиятнок ба ҳисоб меравад. дар буҷети давлатӣ барои соли оянда барои маблағгузории соҳаҳои иҷтимоӣ 23,9 миллиард сомонӣ пешбинӣ гардидааст, ки 46,3% ҳаҷми умумии хароҷоти буҷет ё 14,4% маҷмӯи маҳсулоти дохилиро ташкил медиҳад, иброз доштанд роҳбари давлат. гуфта шуд, ки дар соли 2025 барои рушди соҳаҳои воқеии иқтисодиёти кишвар пешбинӣ шудааст, ки аз буҷети давлатӣ 15,2 миллиард сомонӣ равона карда шавад. дар робита ба дурнамои нишондиҳандаҳои буҷети давлатӣ барои соли 2026-2027 таъкид гардид, ки нишондиҳандаҳои дурнамои даромад ва хароҷоти буҷети давлатии ҷумҳурияи Тоҷикистон барои солҳои 2026-2027 давоми мантиқии лоиҳаи буҷети соли 2025 мебошад. даромади умумии буҷети давлатӣ барои соли 2026 дар ҳаҷми 53,4 миллиард сомонӣ ва дар соли 2027 57,6 миллиард сомонӣ пешбинӣ гардидааст. ҳаҷми умумии хароҷоти буҷети давлатӣ барои соли 2026 ба маблағи 54,9 миллиард сомонӣ ва соли 2027 дар доираи 59,3 миллиард сомонӣ дар назар дошта шудааст. роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои иҷрои дурнамои нишондиҳандаҳои макроиқтисодии кишвар дар давраи миёнамуҳлат, нишондиҳандаҳои буҷети давлатӣ барои соли 2025 ва дурнамои он барои солҳои 2026-2027 дар назди
вазорату идораҳо, мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ ва дигар сохтору мақомоти дахлдори кишвар вазифаҳои мушаххас гузоштанд. Аз ҷумла супориш дода шуд ки барномаву нақшаҳои қабулнамудаи ҳукумати мамлакат сари вақт пурра ва сифатнок таъмин карда шуда барои расидан ба ҳадафҳои стратегӣ ва татбиқи вазифаҳои муҳими давлатӣ иҷрои дурнамои нишондиҳандаҳои асосии макроиқтисодӣ барои солҳои 2025-2027 таъмин гардад. баъди баррасии қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон оид ба буҷети давлатии ҷумҳурии тоҷикистон барои соли 2025 ва дурнамои нишондиҳандаҳои буҷети давлатӣ барои солҳои 2026-2027 қабул карда шуд. сипас дар маҷлиси ҳукумати кишвар лоиҳаҳои қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ба қайдгирии давлатии асноди ҳолати шаҳрвандӣ ва қонуни ҷумҳурии тоҷикистон оид ба ворид намудани илова ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи буҷети давлатии ҷумҳурии тоҷикистон барои соли 2024 муҳокима ва барои баррасӣ ба маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон ирсол карда шуд. масъалаҳо дар бораи барномаи миёнамуҳлати солҳои 2024-2026, стратегияи идоракунии молияи давлатии ҷумҳурии тоҷикистон барои давраи то соли 2030 ва дар бораи нақшаи миёнамуҳлати амал барои солҳои 2024-2026, стратегияи миллии рушди маорифи ҷумҳурии тоҷикистон барои давраи то соли 2030-ро баррасӣ намуда қарорҳои дахлдор қабул гардид. дар фароварди маҷлис президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва дигар ташкилотҳо супориш доданд ки корҳоро барои дар сатҳи зарурӣ гузаронидани зимистон дар ҳамаи соҳаҳо бахусус муассисаҳои иҷтимоӣ ҷоннок намоянд. дастуру супоришҳо ҳамчунин барои захираи кофии маводи хӯрокворӣ, сӯзишворӣ ва вусъати корҳои созандагӣ ба истиқболи сазовори ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дода шуданд. бинандагони гиромӣ, дар ҳамин ҷо нашри навбатии барномаи ахбор ба анҷом мерасад. хайр, саломат бошед.